Аввалин варзише ки ман машғул будам дар айёни кӯдакӣ ин гӯштин буд. Аввалин мураббии ман ин амаки худам буд ки ӯ ба ман аз айёми кӯдакӣ ба ман ин варзишро омӯхт. Пас аз оне ки ман аз қишлоқ ба шаҳр омадам, ман ба варзиши футбол машғул шудам. Пас аз он ман ба теннис гузаштам. Пас аз теннис ман ба кикбоксинг ва теквондо гузаштам. Баъд аз ҳама охирин ман ба соҳаи варзиши санади муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ машғул шудам. Соли 2021 ман дар Узбекистон аз намуди кикбоксинг баромад карда ва дар он ҷо сазовори ҷои аввал гаштам. Падари ман дар қайди ҳаёт нест, модарам моро бепадар калон кард. Ман як ака дорам, 3 апа ва ёзид нестанд. Барои машқу тамрини ман онҳо маро дастгирӣ карда ва ба ман гапҳои хуб мегӯянд ки ман ба қуллои баланд аз ин расам, аз ин ҳам баландтар расам. Ман ба ҳама духтаро тавсия медиҳам ки ба варзиш машғул шаванд. На танҳо барои дар ягон мусобиқа ягон чӣ иштирок кардан, барои саломатии худашон ба варзиш машғул шаванд. Тани худашонро сиҳат нигаҳ доранд. Дар ҷомеаи ҳозира фикрҳои бачаҳо гуногунанд. Мегӯянд ки духтар ба варзиш машғул нашавад, дар хона шинад, но барои худмуҳофизаткунӣ варзиш дар кор аст. Боре ман дар кӯча мерафтам ва як писар ба ман гап партофт. Ман ӯро гаштам ба муш задам. Дигар бачаҳо дида ба ӯ хандиданд, дигар ба ман гап напартофтанд. варзиш дар ҳаёти ман хеле муҳим аст. Нақши калон мебозад. ҳар як зан мехоҳад ки дар оянда оила барпо кунад. Агар зид набошам шавҳари ояндаи ман мехоҳам ки насли наврасро, кӯдаконро тарбият карда ва ба мусобиқаҳои берун аз кишвар барам ва сазовори ҷойҳои намоён гардан, парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. And over on cage 1, your winner by unanimous decision in the blue corner representing Tajikistan. Дар оянда ман мехоҳам ки машқу тамринамро бисёр карда ва аз ин ҳам ба қуллаҳои баландтар расам, парчами давлатамро дар ҳама ҷо баланд бардорам ва суруди миллӣ дар ҳама ҷо садо диҳам.